мо дар даврони фаъолияти ислом каримов ба ҳайси президенти ҷумҳурии ӯзбекистон шоҳиди он будем ки чӣ гуна гирифтани раводид мушкил буд, убури шаҳрвандони тоҷикистон тавассути ин кишвар хеле мушкил буд. бинобар ин фикр мекунам ки бардошти аксарияте ки дар ин кишвар ба мушкилӣ мувоҷеҳ шуданд аз ин шахсият мусбат нест. сари чандин солҳо аст ки ислом каримов дар ҷумҳурии ҳамсоямон ӯзбекистон роҳбари президент кор карда истодааст. ба фикри мефаҳмидагӣ ман сиёсати президенти ҷумҳурии ӯзбекистон назар ба дигар президентҳо сиёсаташ хеле сиёсатмадор аст. сиёсати хуб дорад барои мардуми худаш. дар ҳолати масалан аз саҳнаи сиёсат берун шудани масалан ислом каримов ба назартон чӣ гуна хоҳад шуд? аз сиёсат берун шудан хаиша наметавонам. фикр мекунам бо омадани шахси дигар шояд муносибатҳо нармтар шавад, вале бозам дар ин ҷо вобаста аст ба муносибати шахсони аввали кишварҳо. албатта муносибатҳо чап мешавад, рафтуомад кам мешавад, мулоқотҳо зиёд мешавад. агар равад мумкин аст хоб байни робитаҳо байни тоҷикистону ӯзбекистон дигар хел рафтор шавад, яъне дигар хел гуфтугӯ шавад.